Шаҳрияи Аҳтамзод ташриф оварданд. Устод Бозор инқадр шоири бузург шуданд. Дар барги гуле навишта шеъраш бозор, бо риштаи ҷон сиришта шеъраш бозор, бо риштаи ҷон сиришта шеъраш бозор. То ин ки расад зи Амрико бинвисад дар боли яке фаришта шеъраш бозор. Воқеан шеърҳои устод Бозори мо ҳамаш дар боли фаришта навишта буданд. Дар шабнами сапедадамон шустушӯ кунам, ман бо нигаҳ нигоҳи туро ҷустуҷӯ кунам. Баъд мақтаъш ҳамин хел буд, ки як рӯзи офтобӣ бахти сафедамон ҳастии худ ба мастии ту рӯ ба рӯ кунам. Ширин ба даҳан шери тари бозор аст, ширин туршак чу меваи гулхор аст. Гаҳ пири хирад намояду гаҳ кӯдак, як шоири пурсадову пурасрор аст. Бо шеваи зиндагӣ нависад шеъраш, ҳамвора лабаш чу соғари саршор аст. Дилро зи дарун ҳаме диҳад полоиш, оинаи қаднамои безангор аст. Ай дӯст, магӯ варо ки, ай дӯст, магӯ варо ки дардаш набувад, дар синаи ӯ мурғи алам бедор аст. Найзори дилаш агар ба оташ печид, шаҳду шакараш ба раграги осор аст. Ҳарчанд қалам то дари дораш бурда, то лаҳзаи вопасин қаламбардор аст. Дар риштаи шеър мекашад марворид, арзон махаред ки гавҳари, ки арзон махаред ки гавҳари шаҳвор аст. Гар хона зи бому фаршу равзан бошад, девору дару боми сухан бозор аст. Ҳамин бозор, устод Бозор, Худованд ҷошонро ҷаннат кунад, Худованд ёдашон барои мо гиромӣ бод. Дар Файзобод агар ягон кас дигар шеър нанависад, ягон кас шоир нашавад, ман мехоҳам шоир бошад аз Файзободу, лекин устод барои ҳафт пучи шумо бас аст. Саломат бошед.